ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. Дар имо ба сабтон марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Абдурраҳмони Ҷомӣ дар деҳаи Комментарен гуфтагӣ аст, яъне ки хонаи 299. хоб, заминашон 11 соти замин аст, ки 4 дар хона кардагӣ тайёр аст, ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшон аделни ҳастад. боз ғайраи буду дар дигар хона қатъи як калидорш вайшам адел аст, ки ҳамаашам мега қатъишон метиҳем, яъне ки срочно мефурӯшем. дарахтони мевадиҳанда дӯстони азиз, ки ошхона, баня, дегдонхона, яъне ки оғул гирди хона, полни худ маҳкам, палисени об астае. хона мега ремонтш беҳтарин барои зинда кунан 100% мувофиқ ва тайёр астае. нархаш бо маҳсулияти фурӯхта мешавад, дӯстони азиз, ки срочно мега сум дар кура, яъне ки даврӯза часпондагӣ ҷои нағз, нархаш бо маҳсулияти фурӯхта мешавад. кадомто ки мехаҳед дар рақамошон WhatsApp дорад пайваст ва рақамҳои дастишон, якумгинааш дастишон, дуюмгинааш WhatsApp дорад кор мекунад. марҳамат, дигар маълумотшо аз ҳамаи рақамошон гирефт. фақат шумо лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. дӯстон, агар шумо мехоҳед хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, мошин ягон чӣ барои реклама дошта бошед, дар номери имо ватсап рӯй кунед, мо фурӯшда рекламада мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар ҷамоати Гулистон гуфтагӣ аст, деҳаи Моикач, яъне ки роҳи Душанбе ваҳдат аз пеши ҳамин хона мегузарад. дӯстон, заминашон 5 соти замин аст, ки 5 дар хона кардагӣ тайёр аст, ки якта калидор, ошхона, баня, дегдонхона ҳамаш ҳастае. рӯи ҳаволи полни худ маҳкам, гирди хона яъне ки ҳастае маҳкам, дарахтони мевадиҳанда дӯстони азиз, ки хона мегад ремонти нағз бо сифати баланд қатъи омода шудааст, срочно мега сум дар кора, ҳуҷҷатҳои хона 100% проекти нав астае. бо нархи $47,000 фурӯхта мешавад, ки боз мегад савдо ва муомилаи хуб мекунем, ки дӯстон, ки ҷои нағзда мегад, хона дароношон калон калон, калидор ҳамаш қоидавӣ, баня, дегдонхона ҳамаш 100%. дарахтони мевадиҳандаам дорад дӯстон. ва кадоми шумо ки хонаи заминӣ лозим аст, марҳамат, дигар маълумотшо аз рақамҳои поёмода гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст, бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразен гуфтагӣ аст, пеши военни Городок. Хеле маълумот аст, новостройка дом аст. як хонага квартира аст, дӯстон, дар 9 ошина қарор дорад, 40 квадрати метр аст. дар инҷа об свеча гузаронда метавонад, дӯстони азиз, ки яъне ки хона коробка аст, ремонт кардагӣ нест, фақат ҳамин хел коробка мегад, арзон мефурӯшад бо нархи 155,000 сомонӣ. доми ноошина аст, мегад лаби роҳ да мегад, кадоме ки мехарад боз савдо ва муомила мекунад, ки мансар ҳамаш тайёр аст, фақат ранг бор дуруни ҳамин хел коробка трезаҳошам часпондага бадрон. ба кадоми шумо ки квартира ки лозим аст коробка, марҳамат, дигар маълумот чакред, 155,000 сомона боз муомила ва савдош дар назди квартира. дӯстон, аз шумо хоҳиш, ки лайка мондан гиред ва силкаи видеонавори моро дар ин васабто падлиса кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, бародарон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Чирта гуфтагӣ аст, назди кирпич завод. бародарон, хоб, заминашон 6 соти замин аст, ки 7 дар хона кардагӣ, ки хона коробка аст, мега камтар сохтмони дурунош нопура, мега хонаи дуошина аст, ки 7 дар хона, якта калидор, кухни, баняш дар дуруни хона аст. гирди хона маҳкам аст, ихашон аст, срочно мега бо нархи арзон мефурӯшем 165,000 сомонӣ. боз мегад савдо ва муомила мекунем, ҷои нағз, обшам аст ва светам дорад. хона коробка, дурунош, яъне ки шикатор ҳам хел коро мондагӣ аст. бародарон, кадомто ки мехоҳед, марҳамат, рақамошон мондагӣ аст, дигар маълумот пураша аз рақамошон гиред. дӯстон, шумо агар ҳамхали хонаи фурӯшӣ, заминӣ, квартира, мошин, ягон мол, ягон техника барои реклама кардан дошта бошед, дар номери имои WhatsApp рӯй кунед, мо фурӯшда рекламада мемонем дар видеои оянда.
квартираи фурӯшии навбатии аз сарбардарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст, яъне ки пеши ресторани Урумчӣ гуфтагӣ назди мости 46 қарор дорад. Духонага квартираи аз сарбардарон дар 4 ошина қарор дорад, 60 квадрати метр аст. об свей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ремонти нав бо ҳамаи шароитош зиндагӣ, яъне ки таъмин аст, медорен зиндагӣ мекунем. Бо нархи 275 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, ки боз мегӯяд арзон ва муомилаи хуб мекунем. 4 этажа, яъне ки дар 4 этаж духонага квартира ҳаст дӯстон, яъне ки нақшам қимати духонага бо квадратшам яъне хело буда. Кадом то ки маъқул аст, марамат рақамошон мондагӣ аст, метавонед ки аз ҳамин рақамошон пурра карда дигар маълумот гиред, фақат барои одамони харидор. Дӯстон, аз шумо хоҳиш ки лайка монданро фаромӯш накунед ва силкаи видеонавори моро дар имо васаб подписа кунед. Чӣ хонае ки ба шумо лозим аст, нависед, албатта мо дар видеои оянда хонаи гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аз дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар шаҳри Қурғонтепа. На гуфтиянд ки дар куҷош хай бохтатон аниқ қадам мегирем, ки маълумоти пурраш нест. заминашон маҳсулоташон 5 сотик замин ҳастае, ки 14 хона кардагие, ки якта калидор, ошхона, баняшам ҳастае, ки гирдихона маҳкам, ремонти хона мега баъзеҳошон нопурра мега, фақат рангу бо ҳамихел корош мондагие. хонада хай айни ҳол зинда карда мешавад. дӯстони азиз, ки бо хай камтар дига кор дорам мега, бо агар кини зурибат мешавад. бо нархи 205 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, ки бозам мегӯяд муомилаам дорад дар назди ҳамин хона. кадоме ки мехарад ё ки занг зана мегӯяд, дигар маълумоти пурраша худмон мефаҳмонем, фақат одамони харидоре ки насти харидори аниқ бошанд. маърама дигар маълумотша аз рақамҳои поёмда гирен. лайка фаромӯш накунед. квартираи фурӯшии навбатии аз сарбардарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар поёни корвон гуфтагӣ аст, ки квартира мега срочно мефурӯшем бо чизи чорашкатӣ. духонага квартираи аз сарбардарон дар дуюм ошина қарор дорад, 42 квадрати метр аст. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ванна, термис, кондитсионер ва мебелам дорад, ки дӯстони азиз бо чизи чорашкатӣ мегӯяд мефурӯшем срочно сум дар пура. бо нархи 242 000 сомонӣ боз мегӯяд муомила ва савдо мешавад. шаҳри Душанбе, поёни корвон гуфтагӣ аст соҳибшон. ва кадоми шумо агар ягон маълумот агар ки фаҳмоки набошад, марамат рақамошон мондагӣ аст, метавонед ки дигар маълумот пурраша гирем, фақат барои одамони харидор маълумоти пурраша ба шумо бо мефаҳмонанд. марамат занг занем, фақат лайка фаромӯш накунед ва силкаи видеонавори моро дар ватсап имотон подписа кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ки хонаи замин аст, ки дар деҳаи Истиқлол мегӯяд соҳибшон. обши маҳсулоти заминашон 6 сотик замин аст, 14 хона кардагие, ки якта калидори дароз, якта веранд, ошхона, дегдонхона, аловхона, газхона, ҳезмхона ҳамаш аст, ки подвалам дорад. бо ду дарига хона хонаи временкаи зимистона. дӯстон, дарони хонаҳо мега калон аст, ки 6x5, 3x5, 6x4 мехай дурушо калон мега, сохтмонаш камтар нопурра. дӯстон азиз, ки хай бо дигар маълумот пурраша аз худашон мегӯяд, гирди атрофаш мегӯяд пол ниҳод маҳкама мега, об суеда аст, дарахтони навниҳоли мевадиҳандам шинодагия. дар шаҳри Ваҳдат, яъне ки деҳаи Истиқлол, дигар маълумоти пурра аз худашон мегирем. бо нархи 210 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем, мегӯяд срочно сум дар кора. хона мега уже қариб ки як 80%, яъне ки тайёр аст. баъзе хонаошда уже мешавад ки зиндагӣ дар зимистонаш. марамат хай дигар маълумотша гирем. квартираи фурӯшии навбатии аз сарбардарон қарор дорад, инам дар шаҳри Ваҳдат гуфтагӣ аст, яъне ки дар наздикӣ пеши даврӯзаи Ромида қарор дорад, ки кӯчаи 3 Қурбон гуфтагӣ аст. хай бо дӯстони азиз, ман намедонам куҷо бошад, аниқ када мегирем, ки ҳамин сентада мегӯяд. духонага квартираи аз сарбардарон дар 9 ошина қарор дорад, ки 56 квадрати метр аст. духонага дар 9 ошина 56 квадрати метр аст. мегӯяд соҳибшон дута мега лифт дора, мега ҳардуш мега кор мекунад 100%. хона мега бо чизи чорашкатӣ мефурӯшем. дар дуруни хона об свет ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, яъне ки бо шифонер, кухни, гарнитур, мебел ҳамаша меқатишон, яъне ки ҳисоб карда мегӯяд маҳсулият карда мефурӯшем. бо нархи 250 000 сомонӣ, ки дигар савдо ва муомилаш мега дар назди квартира срочно мега сум дар кора мефурӯшем. баъд ки дом мега лифт дорад, ҷои нағза мега наздики поёнда магазин ҳамаш аст. маълумот хай дигар маълумот пурраша аз рақамошон гирем.
квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастед дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар 34 микрорайони шаҳри хуҷанда қарор дорад. Духонага квартира ҳастед дӯстони азиз, дар якум ошина қарор дорад, 49 квадрати метр ҳастад. Дар инҷа обсвет гузарондагӣ ҳастад, яъне ки ошхона, баня, яъне ки ванна один дорад, бо қаддиш мегӯяд планировка дутага верандам дорад. Дӯстони азиз, ҳамин хел маълумот ҳастад. Хона ремонтш хуб барои зиндагӣ кардан мегӯяд 100% омода ва тайёр ҳастад. 285 000 сомонӣ нархшае ки боз мегӯяд кадоме ки мехарад бо савдо мекунем, кадоме ки агар ки дар кор бошад биёяд аввал аз пеш бинад, агар ки маъқул кунад баъд савдои хуб дорад. Шаҳри Хуҷанд, яъне ки 34 микрорайон, марҳамат дигар маълумотои пурра аз рақамҳои поён мудад дӯстон. Шумо агар ҳамхали дӯстон квартира дошта бошед фурӯхтан барои реклама кардан ё ки замин, хона, мошин ягон чиз дигар, метавонед ки маълумоти пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номерои имо ё ки WhatsApp рой кунед. мо дар видеои оянда яъне ки фурӯшда рекламада мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регаза қарор дорад ки 3 микрорайони шаҳри Турсунзода бардорон. Як хонага квартира ҳастад, дар 4 ошина қарор дорад, 44 квадрати метр ҳастад. Об, свет гузарондагӣ ҳастанд, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухнӣ, яъне ки термос ва кондитсионерам ҳастад. хона ремонташ барои зиндагӣ кардан 100% омода ва тайёре ки ремонтшам нормалияй. наздики квартира мегӯяд бозор, мегӯяд мактаб, яъне ҳамин хел чизо ҳастад. Бо хайр дигар маълумотша аз соҳибашон мегирен. бо нархи арзон мефурӯшем 165 000 сомонии квадрати калон ҳастад. Якхонага квартира бардорон азиз. кадомтон ки мехаред аз шаҳри Турсунзода, марҳамат рақамҳошон мондагӣ, метавонед ки дигар маълумотои пурра аз ҳамин рақамҳо, фақат одамони харидори аниқ бошад мегӯяд сироштан мегӯяд арзонтар мефурӯшем, сумдаҳо кунед марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ ҳастад, яъне ки Шатсев микрорайон, яъне ки автоцентр, кӯчаи Крупский. ҳамин хел маълумот ҳастад. духонага квартира ҳастад бародарон, дар дуюм ошина қарор дорад, 52 квадрати метр ҳастад. об, свет гузарондагӣ ҳастад, ошхона, баня ва кухни қатъи термис, яъне ки кухниш қатъи ҳастад дӯстон ки ремонти замонавии навастройка домай сирошна мефурӯшем. бо нархи 275 000 сомонӣ боз мегӯяд савдо мешавад дар назди квартира, соҳибшон мегӯяд сирошна кадоме ки мехарад, яъне ки арзон ва муомилаи хуб дорад бародарон. ва кадоми шумо агар инҷа квартира ки лозим аст, марҳамат ҳастад, рақамҳошон метавонед ки дигар маълумот шунакед. дом мегӯяд 4 ошина дом аст ки дар дуюмаш қарор дорад. маълумотои пурра аз соҳиби квартира бародарон. шумо агар ҳамхали квартираи фурӯшии замини холӣ ё ки хонаи тайёр ё ки ягон чиз дигар барои реклама дошта бошед, мошин, метавонед ки дар номерои имо WhatsApp маълумоти пурраша роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои бозӣ.